боздошт ва бозпурсии теъдоде аз ҷавонони ришдори тоҷикистон дар ин авохир аз сӯи мақомоти интизомӣ таваҷҷӯҳ ба мавзӯи ришро шабеҳи 20 соли пеш дубора афзудааст ва имрӯз нигаронӣ аз афроди ришдор бештар ба нооромиҳои ахири шарқи тоҷикистон иртибот мегирад ки дар он минтақа аксари ҷангҷӯёни мухолифи давлат риши дароз доштаанд ва сояи амали ин ҷангҷӯён болои афроде афтид ки аксарият танҳо ба хотири анҷоми суннати паёмбари ислом риш гузоштаанд. бале барои морам алон бурданд унҷо пурспос карданд, аммо чӣ хотир буд гуфтанд ки камтар фармон шудагиай бояд ҳамира бояд қайд кардем ҳар як риштдорро ва алон ишколе надора, зеро ки ҳар як мо вобаста ҳастем ки аз рӯи қонуну раъията гӯш кунем. ва яке суннатҳои паёмбар ҳамин аст ки риш бояд як мушт бошад. Суннат ба ҷои омодани суннат як мушт аст. Як яъне татум мегӯянд, аз он зиёд мустаҳаб мешавад дигар. далқат ба чӣ кор ояду маҳсию мураққаб худро зи амалҳои накӯида барӣ дор. ҳоҷат ба кӯлоҳи баракӣ доштанат нест, дарвеш сифат бошу кӯлоҳи татарӣ дор. ҳазрати мавлавӣ чунин баён карданд ки ин назар ба сурати инсон нест, ба ботини инсон аст. солҳои ахир риши исломӣ миёни ҷавонон низ хеле маъмул шудааст. ҳатто теъдоде ришҳои дароз мегузоранд ва қайчӣ намезананд. аммо дар гузаштаи начандон дур мардҳои тоҷикистон маъмулан замони бузургсолӣ риши исломӣ мегузоштаанд. این سال که از فصل گذشت باید موافق سنت باید ریش حرکت کنیم. این یکم. دوم آن چیزی که ما نفس میکشیم هوا این همچون فیلتر اجرا میکند که همون غربی غبار چیز اینجا میبرد بعد شستن میپرد. خیلی شب پدر بابام ریش میمونه ما مونده میگه یکم چیه دیگه یکم ва аммо на ҳамеша бахусус ҷавонон риши исломӣ мегузоранд. теъдоде барои зебоӣ ва ташбеҳ ба афроди маъруф риши худро ороиш медиҳанд. баъзе вақтона риш мондани манда маъқул нест, лекин ма хеле маъқулай мемонад. албатта камтар оилам эътироз кард, ҳозир одат кард ҳама бачаҳо. ҷавонони ҳозира риш мемонанд барои ман писанд нест, ба он хотир ки бетартиб мегузоранд, аз рӯи маданият нест ҳамин чизҳо. таҳлилгарони тоҷик мегӯянд риш гузоштан ё нагузоштан аз озодиҳои инсон аст ки қонунҳои тоҷикистон онро кафолат медиҳад ва дахолат ба ин озодии инсон таҷовузи ҳуқуқӣ аст, вале дар зимн меъёрҳои одобу ахлоқ ва эстетикӣ низ бояд мавриди таваҷҷӯҳи ҷиддӣ қарор дошта бошад. аз тариқи яъне фаҳмондадиҳӣ мешавад пеши роҳи ҳамин гуна пайдаҳои номатлуб хусусан дар гузоштани риши яъне бетартибона рафтор кард ва пеши роҳи онро гирифт. аммо ин иқдомот бояд на аз тариқи зӯроварию фишор овардан ва поймол кардани ҳуқуқи инсон, балки аз тариқи яъне фаҳмондадиҳӣ, аз тариқи пиёда намудани барномаҳои махсуси марбут ба эстетикӣ яъне мешавад пиёда гардад. дар ҳоле ки боздошт ва бозпурсии афроди ришдорӣ ба қавли мақомот шубҳаовар идома дорад, ин теъдод мардум ҳатто аз суҳбат бо хабарнигорон парҳез доранд, зеро бархе аз ин афрод зери фишори мақомоти интизомӣ риши худро тарошидаанд ва мақомоти тоҷикистон ин иқдоми худро ба хотири амнияти ҷомеа тавҷеҳ дода мегӯянд ҳадафи аслӣ шиносоӣ кардани афроди дастдошта ба созмонҳои ифротгаро ва террористӣ будааст.